Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 22 апрели соли 2022 1000 рубл бо курси давлатӣ 158 сомонӣ бо 50 дирам, бо курси интиқолӣ маблағ 157.5 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Замин бо нархи ҳамагӣ 37000 сомонӣ, ҳавлӣ аз шаҳри Душанбе бо нархи 265000 сомонӣ. Дӯстони азиз, аз шаҳри Ваҳдат ва аз шаҳри Кӯлоб вариантҳои хубу арзон бисёрай. Хонаи беремонт бо нархи ҳамагӣ 120000 сомонӣ ҳастак, хонаи рақами 10 ва якхонага ремонтош хати бо нархи ҳамагӣ 137000 сомонӣ ҳастак, хонаи рақами 11. Хулас вариантҳои хуб бисёрай аз шаҳри Душанбе ҳам вариантҳои хуб бисёрай. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо хона, корхона, маҳсулот ё ин ки хизматрасонии фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. Агар шумо хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар кора. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷиликул, 4 канал, 11 сотиқ замин мебошад. соҳибуш документоша худаш тайёр карда месупорад. нархаш 37000 сомонӣ мебошад, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои телефон дар рӯи экран барои тамос. аз номи канали Dom TJ чун ҳар вақта муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Маърифатӣ. аз пости чоракорон 600 метр боло мебошад. 10 сотиқ замин, 2 та хонаи 4 ҳуҷрага дорад. обши 8 дар хона мешавад. яктояш аз ғишти пухта, дарунуш ремонти нави замонавӣ мебошад. дарахтои мевадиҳанда дорад, зиёда 30 дона. об ва свет доимӣ ҳуҷҷатояш ҳаст. барои 2 оила қулай мебошад, беҳтарин вариант барои 2 оила. нархаш 850000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Мясакомбинат, маҳаллаи Дарвоз. 1.5 сотиқ замин, 2 дархона, 1 калидор, кухни, баня, ҳоҷатхона дорад. обсвет ҳамавақта мебошад. қариби 18 мактаб, садик, бозор, поликлиника ҳастак. аз роҳи калон 350 метр дур мебошад. аз назди ҳавлӣ дар наздикиш маршруткаи 1, 5, 11 мебиёяд. автобуси 43 ам мебиёяд. марҳамат дӯстони азиз, нархаш 265000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Чкаловск, ҳозираномуш Бустон, кӯчаи Победа, доми 43. свет доимӣ об дорад. ҷойгир аст дар 7 ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 9 ошёна иборат мебошад. ремонтуш миёна, яъне таъмируш. документош 100%. мактаб, гимназия, балница, бозор ҳамаш дар наздикиш. нархаш 240000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. сехонага бо масоҳати 72 метри квадратӣ мебошад. ҳуҷраҳош алоҳида, санузилшам, яъне ҳоҷатхонаву ҳамомшам алоҳида. рақамҳои соҳибаш имо WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Эски Гузар. 2 дархонаи 6 ба 3, калидор, ҳамом дар дарунша, кухни, ҳоҷатхона дорад. ремонти замонавӣ, 6 сотиқ замин, гирдиш маҳкам, дарвоза дорад. обсвет доимӣ. аз роҳи асфальт 200 метр мебошад. нархаш 190000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, ҳам рақамҳои Россия, ҳам рақамҳои Тоҷикистон ҳастак. дарахтои мевадиҳандаам дорад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гап занем.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Шафлакаӣ. 4 сотиқ заминай, 4 дар хунаш битонуш рехтагиай, ҳамом, кухни дар даруншай. заборуш 3 тарафуш маҳкамай дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Шафлакаӣ қарор дорад. нархаш 130 000 сомон бо савдо мешавад, бо квартираям алишам мешавад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom.tj муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5, ҷамоати Шаҳрак, кӯчаи Айнӣ. 1 зали калон, боз 2 дар хона, 1 времянка. Значит, общи 3 дар хонаву 1 времянка мешавад. 1 калидор, 1 кухни, 1 аловхона, 1 ҳамоми 2 хонага, 1 ҳоҷатхона, 1 оғили 2 этажа. Общи 6,5 сотиқ замин дар ихтиёри мевадиҳанда ҳаст. нархаш бошад 350 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. WhatsApp дорам. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар маркази шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, доми 18, хонаи 15. духонага мебошад дӯстони азиз. дар дуюм ошёнаи бинои советӣ қарор дорад. худи бино аз 3 ошёна иборат мебошад. номи пешинаи минтақаш Равшанай. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. нархаш бошад 230 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, срочняй муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аз шаҳри Кӯлоб боз як хонаи дигар ҳастак. навормона ҳатман то охир тамошо кунед. камтар пас нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Зарнисор. дӯстони азиз, мудоми 20 ошёнагаи навастройкаи калондай. дар 10 блокуш 11 ошёна. коробка мебошад бо масоҳати 62 метри квадратӣ. метавонед ба 2 хонага ё ин ки ҳатто ба 3 хонага ҳам табдил дода метавонед. нархаш 250 000 сомонӣ. рӯи ҷош бигирем, ҷош нағзай дӯстони азиз. рӯ па рӯи посольствои Америка, дар наздикиш ҳама чиз ҳастай. баъд назди роҳи калондай. баъд соҳибуш мегӯяд ки ремонт иҷозат зиндагӣ кардан ҳастак. баъзеҳо аллакай ремонт карда зиндагӣ доранд. нархаш бошад 250 000 сомонӣ, боз савдоям мешавад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара номуш Регар, 1 микрорайон. дар 7 ошёнаи бинои навастройка, як хонага бо масоҳати 49 метри квадратӣ. нархаш 120 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. худи дом аз 7 ошёна иборат мебошад ва соҳибуш мегӯяд ки моҳи сентябр буд мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, дар 9 микрорайон. 7 ошёнада қарор дорад. як хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ, кухни жалоҳида, баня туалеташ якҷоя мебошад. бо чизу чораш фурӯхта мешавад. нархаш 137 000 сомонӣ. дӯстони азиз, марҳамат муроҷиат кунед. доми навастройка. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. рақамҳои 55 27 WhatsApp ай дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Испечак 2, доми 14, ноҳияи Сино мешавад. 2 хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ, дар дуюм ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. ҳамаи ҳуҷҷатош соз аст. хона дар мобайни дом аст, углавой нест. дар пешаш детский площадка, 100 метр масҷид, масҷиди панҷвақта, як остановка пас, боз масҷиди меҳкалон астак. 100 метр ҳамагӣ мактаби миёна, садӣ, гимназия Ҳотампебе, бозорчаи Зарафшон ҳамагӣ 100 метр. раҳш то пеши дома асфалти нав мебошад. нархаш $50,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран боз савдо мешавад. худо хоҳад, мегӯяд соҳибуш.
рақамош дар рӯи экран тирезаҳош решетка яъне панҷара кардагиянд. марҳамат тамошобинони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештарнумош Қурғунтеппа. Як хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои новостройка. хонаи ремонтуш навай худи дом 5 этажа мебошад. дар текстил ҷойгир аст. дар наздикии мактаби инноватсионӣ, мактаби давлатӣ, садик. дар пеши дом парковкаи калон, детская площадка ва стадион ҳастак. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар 4 хонага бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, срочно фурӯхта мешавад ва муомилаам дорад. дар центри шаҳр қарор дорад. мактаб, садик, мағоза дар наздикиш, тирезаҳо решетказадагӣ, термикс, кондитсионер, огород ва боз подвали 3 хонага дорад. ба ягон чиз иваз намешавад. баъди соати 7 бегонӣ яъне 19:00 занг назанед. нархаш 375 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, дар комментария як бародармон бисёр хоҳиш карданд аз шаҳри Бохтар 4 хонага. марҳамат бародар, ин яке аз арзонтарин вариант мебошанд. дигар хонаҳо, дигар вариантҳо ай 420-430 000 сомонӣ болои нархошон. ва дӯстони азиз, аз шаҳри Бохтар як чанда хона рафта сёмка кардагем. интизор бошем, камтар пас пешниҳод мекунем, навори алоҳидашон мебурем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Испечак 2 М14 хонаи 1 утоқи 72 дар доми 9 этажаи 2 блока қарор дорад. дар 9 шонаш 3 хонага 4 хонага кардагиянд бо масоҳати 75 метри квадратӣ. дар наздикии хона масҷиди Мехкалон, садик, лицей, роҳи мошин ҳамаш дар наздикиш мебошанд. ҳама транспорт меравад. бо транспорт ягон мушкилӣ нест. холас гарячи место мебошад. мегӯяд соҳибаш. нархаш $52,000 бо савдо мешавад агар харидори конкретни бошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳое ки охирашон 9111 мебошанд ватсап дорам. аз номи каналмон гап занем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 2 хонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. доми кирпичнияй қисман бо чизу чораш фурӯхта мешавад. ремонташ миёна бо плюс гараж дорад. размери гаражаш 2/3 яъне ҳамагӣ 6 метри квадратӣ. қарор аст дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд ва нархаш 255 000 сомонӣ. муомила дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 1 хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонт Коробка мебошад. дар 19 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 220 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза набормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё ки корхонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.